будаси чап ҷеб ишора мекунад Кристофер Муаффо. ҳамзамон бо Усмонов будаси чап ҷеб мезанад. Асканор Хук ҷеб будасиро зарбаи мустақим. Такроран ҷеб мезанад ва Асканор ба бадан. Муаффо нитиҷаро қавӣ зад ба бадани чапи Баҳодур Усмонов. Баҳодур Усмонов фишор меоварад. кӯшиш мекунад ки мавқеи пешсафро ба даст биёрад ва аз ин мавқеъ зуд ба паҳлӯҳо ҳаракат кунад, зарба бизанад. ҷеб бо дасти чап Баҳодур. қаду қомати Баҳодур аз рақибаш баландтар аст, дастонаш дарозтар аст ва бинед одатан варзиёни қоматбалон масофаи дуртарро ишғол мекунад. Аммо Баҳодур Усмонов вобаста аз қомати баландаш бинед дифои рақибро убур карда истодааст ва зуд аз масофаи наздиктар ба ҳариф зарба мезанад. Осон инҷо бо дасти рост Муаффо ба бадани чапи ба тани чапи Баҳодур Усмонов бо дасти росташ зарба зад. албатта ба ҷигар. хо аз самти рост, хо аз самти чап. Баҳодур эҳтиёткорона рақобат карда истодааст. бо дасти чап ҷеб ишора мекунад. бисёр гардиши олӣ аз зарбаи рақиб. خب با همین راوند یکم به انجام رسید. خب راوند دوم شروع می‌گردد. زود سه مرتبه جیب اشاره کرد ضربه زد بهادر اسمانوف. این صفحات مرکب‌تر است. آپرکوت ضربه زیری مرا Муаффо иҷро кард, яъне зарба зад, ба ҳадаф низ расид. Акун Баҳодур зарбаро такроран иҷро кард, аммо ба ҳадаф нарасид. бо дасти чап зарба мезанад Баҳодур Усмонов. гоҳе дастҳояш ба боло, гоҳе дастҳояш фароварда аст. Муаффо бошад ба дифои тӯлонӣ рафт. Йорш гоҳе ба самти пеш, гоҳе ба самти қафо. бо дасти чап ҷеб мезанад Баҳодур. инҷо зарбаи ҳуки Муаффоро бисёр олӣ гардиш кард. инҷо ба назар мерасад ки Муаффо бештар аперкотро истифода бурда истодааст. яъне зарбаи шоҳонааш зарбаи аперкот ва дасти пеш ҷеб ва аперкот бинед боз дуюм сеюм маротиба аст ки ин ҳолатро такрор мекунад. Баҳодур Усмонов низ бо дасти чап ба канори бадан зарба заду, бо дасти чап ҳамзамон аперкот истифода бурд. ин ду маротиба ин каро. аммо зарбаҳои варзигарон ба дифои якдигар ба ҳадаф расида истоданд, яъне на ба рӯи якдигар, танҳо чунки дифоашон қавӣ аст, дастҳояшон ба боло барда шудааст. Баҳодур Усмонов ба мавқеи чап сабқат мекунад, рақибаш Муаффо низ аз мавқеи чап. ҳол ҳам ором гузашта истодааст раунди дуюм. як зарбаи дубора ба ҷирои Баҳодур Усмонов. бо дасти чап ҷеб мезанад. Муаффо бо дасти рост инҷо хост аперкот зери манаҳи рақиб Баҳодур зарба бизанад, аммо кӯшиш накард. то бо охир талош накард ки зарба ба ҳадаф бирасад. худок канор гирифт. ҳолам Баҳодур Усмонов дар канор нигоҳ медорад ва ишора мекунад бо дасти чап аперкот, бо дасти рост аперкот. силза зарба дар ҷирои Баҳодур Усмонов. як зарбаи дубора, ду зарбаи дубораи Баҳодур Усмонов. ҷеб бо дасти чап. як зарбаи дубораи дигари Баҳодур Усмонов. аперкот зери манаҳи рақиб хост зарба бизанад, аммо ба дифои рақиб афтод. сонияҳои ба шумор боқӣ монданд барои анҷоми раунди дуюм. бисёр мураббӣ андешаманд аст.
акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба раунди сеюм. муаффо кристофер муаффо боло ҳам аз мавқеи чап сабқат мекунад. Асканур ҳук зарба зад. боло ҳам ҷеб бо дасти рост ба бештар ишора мекунад муаффо бо дасти чап. бинед бо дасти рост ё аперкот ё Асканур ба канори бадани Баҳодур Усмонов зарба мезанад. Баҳодур ҳамзамон рақибро дар канор нигоҳ дошт. якчанд зарба заду, аммо боз муаффо зуд ба канор фирор кард. ҷеб бо дасти чап бо дасти рост зарба мезанад Баҳодур аз канори бадани рақиб. силсила зарбаи зуд варзишгарон буд. бисёр аз масофаи наздик сабқат мекунанд ҳарду варзишгар. бинед мураббии Баҳодур Усмонов ишора кард ки масофаро нигоҳ дор, агар пеш рафтӣ зуд зарба бизан ба қафо барбигард. лекин дар майдон дар ринг бо сабқат кардан бисёр душвор аст. муаффо қомати паст дорад, аммо бисёр қобил аст. ҳушёр аст. аперкот бо дасти рост зарба зад ба зери монаҳи Баҳодур Усмонов. Баҳодур озодона сабқат карда истодааст, яъне чизе намерасад. ҳамонан оташе ки бояд фурӯзон шавад, бештар талош варзад, фикр мекунам ҳамин намерасад. айни ҳоло дар раунди сеюм, ҳоло 7 раунди дигар моро дар пеш интизор аст. дар канор нигоҳ медорад рақибро Баҳодур. бо дасти чап ҷеб ба бадан ба шиками рақиб ишора кард. ҳоло ҳам дасти пеши Баҳодур якчанд маротиба бинед зарба мезанаду ба рӯи рақиб ишора мекунад. аперкот зад, аммо ба ҳадаф нарасид. ҳолати клинч аст. сонияҳои ба шумор боқӣ мондаст барои анҷоми ин раунд. аз бинед аз дифоъ аз канори ринг бо дасти чап бисёр зарбаи қавӣ зад муаффо, яъне ҳук. интизор ва оғоз кард. 6 раунди дигар моро дар пеш интизор аст. бо дасти чап ҷеб ишора мекунад Баҳодур. ҳоло ҳам муаффо аз мавқеи дифоъ шурӯъ кард ва бинед оҳиста оҳиста қадам ба қадам кӯшиш мекунад ки мавқеи Баҳодурро убур кунад. инҷо аперкот, аммо ба ҳадаф нарасид. ана ҳамин зарбаҳои хатарноки муаффоро ман дар назар дорам. бештар бо дасти чап ишора мекунаду ба паҳлӯ тоб хӯрда ҳамзамон аперкот ба зери монаҳи рақиб зарба мезанад. бо дасти чап ҳук аз канор зарба зад муаффо. Баҳодур як зарбаи дубора, ду зарбаи дубора бо дасти чап ва рост. аперкот. зарбаҳои Баҳодур чӣ тавре ки муаллақ ҳастанд дар фазо, номуайян, ба ҳадаф намерасанд. аммо бинед акнун дар канор нигоҳ медорад рақибро Баҳодур. 2-3-4 бинед ду зарбаи дубора, 1-2 бо дасти чап рост. аммо бо ин гуна зарбаҳо муаффоро рақибро дар ҳайрат гузоштан амри маҳол аст. баръакс вазн тағйир ёфтааст. муаффо Кристофер аз мавқеи дуртар, масофаи дуртар сабқат карда истодааст бо қомати пасташ ва Баҳодур Усмонов бо қомати баландаш аз масофаи наздиктар. дар канор нигоҳ медорад рақибро Баҳодур. ҷеб ва ҷустуҷӯ мекунад, як ҳолати мувофиқ ва мусиб табассум мекунад муаффо. инҷо муаффо мисли Акмал Убайдов мухлисонро бедор карданист ки бо садои баланд садо овоз бароранд. аммо Баҳодур бояд як маротиба ин корро кунад, то ки рӯҳан ва ҷисман боз омодагӣ.
дасти чап Асканор бисёр зарбаи қавӣ зад Баҳодур. ду маротиба ҳалак кард. ҷеб ишора мекунад мураббии Муаффо. Бештар ҷеб баъдан аперкот ва ё свинг Асканор зарба бизан. хуб, тақрибан 20 сония дигар боқӣ мондааст барои анҷоми раунди чорум. бинед зарбаҳое ки пурра ба ҳадаф бирасанд дақиқ бошанд ба чашм намерасанд. яъне бештари зарбаҳои варҷигарон ба дифоъ якдигар. инҷо Муаффо дар ҷавоб бинед аксул амал қоматро рост карда бо дасти чап ба канори рости рӯи Баҳодур шурӯъ мешавад. зарбаи тамошобинони азиз, раунди панҷум шоми бокс аст дар қалби Тоҷикистон, шаҳри Душанбе. дидори аз ҳама муҳим, гӯхӯрӣ аз ҳама муҳим, рақобати шоми бокс. Баҳодур Усмонов муқобили рақибаш Кристофер Муаффо. бо дасти чап ҳоло ҳам ишора мекунанд ба рӯи якдигар, зарба мезананд варҷигарон. агон бинед ба паҳлӯ ҳаракаткунон зарба мезанад Баҳодур. яъне усули сайд степро бештар истифода мебарад. ҳамзамон зарба мезанад. яъне сайд степ агар аз мавқеи чап бошӣ ба мавқеи чап бояд ҳаракат кунӣ, ҳамзамон зарба бизанӣ. ин усулро хуб ва бисёр олӣ истифода бурда истодааст. бо дасти рост аз самти поён ба зери мана Муаффо Кристофер хост зарба бизанад, аммо ба ҳадаф нарасид. дар фазо муаллақ монд. зарбаи задааш ҷеб дар иҷрои Баҳодур. боз ишора мекунад. ҳамзамон ҳарду варҷигар ба рӯи якдигар зарба мезананд. зидди зарбаи рақиб. Кристофер бо дасти чап ду маротиба ҷеб бо дасти рост аз паҳлӯ зарба зад. то кунун ором аст. вазъи дидор ҷолибият кам ба назар мерасад. суръати баланд, силсила зарбаҳо, ҳаракатҳо ба самтҳо. медонед, ин як тактикае ҳаст ки усуле ҳаст ки варҷигарон бинед то раунди панҷум оромона бе ягон мушкилӣ бо тартиби муайян паси сар намуда истоданд. 5 раундро онҳо дарк мекунанд ки 10 раунд бисёр мураккаб аст, душвор аст. бисёр зарбаи қавӣ зад Баҳодур. аперкот бо дасти рост зери манаҳи рақиб зарба зад Муаффо. Кристофер бо дасти чап аз канор зарба мезанад. бо дасти рост хост свинг зарбаи канорӣ бизанад, аммо ба ҳадаф нарасид. Баҳодур хуб ҳаракат. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Naya Tox шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Naya Tox дарди шуморо давост. яъне барои дарёфти унвони IBA Champions Night аз ҷониби президенти ассотсиатсияи байналмилали бокс Умар Кремлёв ки сабқат карда буду унвонро ба даст оварда буд, дар раунди сеюм рақибро ба нокдаун ва нокаут фиристод. худи Баҳодур Усмонов манзури ман. аммо бинед, ин шоми боксе ки дар қалби Тоҷикистон, шаҳри Душанбе баргузор гардида истодааст. масалан рақобати Акмалубаевов бисёр қавӣ буд. арзанда муқобили рақибаш кишвари Озарбойҷон
Тайфур Алиев сабқат кард ва дар 6 раунд бо қарори доварон пирӯз гардид. ва ин дидор бинед дидори Баҳодур Усмонов нест, мураккаб аст, мушкил аст ва арзанда сабқат карда истода. шакли дигар дорад нишон бокс, каме шаклаш мураккабтар аст, шукӯҳаш низ фарқкунанда аст, зебо таҷлил гардида истодааст. бармегардем ба дидор, раунди шашум аст. дасти чап инҷо Асканор хук аз носибояд дастгар зарба зад аз самти поён Баҳодур Усмонов бо дасти чап. акнун каме андаке хастагии Муаффо Кристофер маълум мегардад, андаке. шояд Кристофер Муаффо фикр кард ки Баҳодур Усмонов то раунди панҷум бо нақша ва тактикаи тарлишшудаашон бояд корро тамом кунад. шояд ин тавр набошад. шояд баъди раунди панҷум то раунди даҳум тактикаи усули интихоб намудаи мураббии Баҳодур Усмонов яъне тамоман дигар хел аст, дигар хел бошад. омӯхтан бисёр душвор аст. Асканор бо дасти рост свинг, яъне зарбаи канорӣ зад Баҳодур, ба ҳадаф расид. ҷеб ишора мекунад бо дасти чап. раунди шашум аст. бо дасти чап инҷо апперкот зарба зад Муаффо. ҳоло ҳам эҳтиёткорона сабқат карда истоданд, чун муқобили якдигар арзанда ҳастанд варзигарон. ҷеб дар иҷрои Муаффо. Баҳодур як зарбаи дубора мезанад бо дасти чап ва рост. бо дасти рост аз канори бадани Муаффо зарба зад, бо дасти чап ҳук, аммо ҳук ба ҳадаф нарасид. сониҳаҳои ба шумор боқӣ монданд барои анҷоми раунди шашум. бинеред як бо даст зарба мезад ва рақибонро ба нокдаун, ба нокаут мефирист. ҳамин тариқ андаке Баҳодур Усмонов шакли рақобаташ, яъне ҳаракатҳояш ба масалан ана ҳамон варзигарон монандӣ дорад. чун варзигаре ки дар пойҳояш устувор нест ва ҳаракат намекунад, барои ӯ бисёр мушкил аст сабқат карда. бармегардем ба раунди ҳафтум. се раундигар моро дар пеш интизор аст. ҷеб бо дасти чап, бо дасти рост аз канор зарба мезанад Баҳодур. инҷо рефери марказӣ ишора кард ки ба пушти бадан, ба тахтапушт зарба задан қатъиян маън аст. албатта ишора кард ки зарба зада нашавад. инҷо бо дасти рост аз самти паҳлӯ ба пушти сари Баҳодур зарба расид. ва ҳеҷ боқӣ нест, ишора мекунад Баҳодур. идома медиҳем. ҷаб бо дасти чап. ҳамзамон зарбаи чап мезанад Кристофер Муаффо. наздики анҷомёбӣ аст ин дидор. се раунди дигар моро дар пеш интизор аст. Баҳодур ба ҳар канор ҳаракат карда истодааст ва Кристофер Муаффо бошад, бинед бо қомати андаки пасттараш кӯшиш мекунад ки дифои Баҳодур Усмоновро убур кунаду зуд ба самти пеш ҳаракат карда ана ҳамон усулҳояшро истифода барад зарбаҳояшро. ҷеб бо дасти чап. аз канор зарба мезанад ҳук ду маротиба Баҳодур Усмонов, аммо ба дифои Кристофер Муаффо қавӣ менамояд. ҳаст қавӣ албатта. инҷо зарбаи бисёр олӣ ва қавӣ дар иҷрои Кристофер Муаффо. бо дасти рост аз канор свинг бисёр устувор зарба зад, қавӣ зарба зад. қариб буд ки Баҳодур Усмонов ба замин меафтод, ба нокдаун. аммо аҳсан Баҳодур Усмонов ки бори дигар такрор мекунем ки дар пӯяш устувор аст ва ҳаракати бисёр олӣ дорад дар пӯяш, худро зуд баргардонид, барқарор кард ва бинед рақобатро идома дода истодааст. олӣ зарба зад Кристофер Муаффо аз канор бо дасти рост ба рӯи Баҳодур Усмонов ва бисёр устуворона ин зарбаи рақибро баргардониду ба худ қабул кард Баҳодур Усмонову дар ростои худаш қавӣ истодагарӣ кард.
аҳсан ба Баҳодур ва аҳсан ба Муаффу барои зарбаи задаш. Бинед аз раунди ҳафтум ин тараф акнун ҷолибият оғоз гардид ва Баҳодур бояд дар ҷавоб фикр мекунам акнун қобили зикр аст ки Баҳодур Усмонов албатта бояд дар ин раунд ва дар раунди нуҳум ва се раунди охир бартарияташро нишон медиҳад то ки баробар шавад. Аперкот дар иҷрои Баҳодур бо дасти чап зарбазои зеримана силсила зарба дар иҷрои Кристофер Муаффу бозан ҳамон дасти росташ свинг зарбаи канорӣ аз самти рост зарба зада шуд ба канори рӯи чапи Баҳодур Усмонов. ҷеб ишора мекунад Баҳодур бо дасти чап ҷеб бо дасти рост аз канор Кристофер Муаффу низ бештар аперкот ва хук свингро истифода бурда истодааст. Акнун тактикаашро ва усулашро дигар намуд дигар кард Кристофер Муаффу ва аперкоти олӣ дар иҷрои Кристофер Муаффу боз ба ҳадаф расонид ба рӯи Баҳодур Усмонов. Баҳодур Усмонов вақте бо дасти чап аз канор зарба мезанад хук яъне ба бадан ба тан яъне рӯяш холӣ мемонад ва аз ҳамин ҳисоб Кристофер Муаффу зуд бо дасти рост аз канор свинг зарба мезанад. Ин ҳолатро аллакай чанд маротиба такрор кард Кристофер Муаффу ва Баҳодур Усмонов низ дарк кард ин вазъро. шумо низ тамошобинони азиз бинагони гироми қадр мушоҳида карда истодаед рақобат баробар аст. бинед вақте мураббӣ Баҳодур Усмонов таъкид кард ки аз раунди якум то панҷум яъне пеш нарав масофаро нигоҳ дор вақти пеш рафтӣ зуд баргард тағйир ёфт аз раунди панҷум шашум боло Баҳодур Усмонов мавқеъро аз дур масофаи дуртар нигоҳ медорад. шумо низ дарк кардед. ҷеб бо дасти чап аперкот аз самти поён аперкот бо дасти чап зарбаи дубора дар Баҳодур Усмонов мухлис акнун дастгирии мухлисон ва ҳолати клинч рефери марказӣ зуд монеа мешавад. фурсат расидааст ки бояд бо дасти чап аперкот безанад Баҳодур Усмонов. наздиктар мешавад Баҳодур наздиктар ва ҷустуҷӯ мекунад мавқеи муфидро мусоидро барои зарба задан. бисёр муносиб афтодааст мавқеи Баҳодур Усмонов ҳамакнун барои зарба задан. агар ин корро кунад тавсияи мураббиашро бинед инҷо бо пешонӣ зарба зад ба рӯи Баҳодур Усмонов. сонияҳои ба шумор боқӣ мондааст барои анҷоми раунди ҳаштум. хатарнок аст дар ҳақиқат рақиби Баҳодур Усмонов Муаффу Кристофер хатарнок аст. аз ворид шуданаш маълум буд ки рақс накард ҷиддӣ ворид шуд. خب سه مرتبه جیب اشاره میکند بهادر. اینجا اشاره شد که از ببینید از موقع چپ از کناری راست از این سمت یعنی با دست راست سوینگ ضربه کناری باید ضربه بزند دریابد این حالت رو این وضع رو بهادر. اما مشکل است ببینید دست چپی معفو دست چپش رو اهمیت دهید قوی تر است دفاعش قوی است برداشته است اندکی دستونش رو سر می‌دهد و زود باز برمیگرداند دفاع می‌کند و بهادر باید همون حالت رو درک کند و ضربه بزند. این پیشنهاد مربیش بود. جی بود دست چپ یک ضربه دوباره بود دست چپ رو در جای بهادر اسمانوف. راوند دوم است. ضربه‌های بهادر این طرف بگیریم بیشتر هستند. یعنی شماره ضربه‌هایش بیشتر است نسبت به ضربه‌های رقیبش معفو کریستوفر. اما ضربه‌های دقیق و عمیق و هدفرس
камтар ба назар мерасад. Ҳастанду камтар ба назар мерасад. бо дасти чап ҳук Асканур зарба зад, аммо дар ҷавоб бинед муаффо низ зуд зарба мезанад Асканур. намегузорад нафаскаши Баҳодурро. Баҳодур андаке чолоктар мешавад, зарба мезанад. дар ҷавоб аксуламал муаффоро бинед Кристофер Робин чӣ гуна зарба мезанад. дар ҷавоб ҳамзамон бемуҳобот зарба мезанад. ду зарбаи Канури Баҳодур Усмонов бо дасти чап варос, ҳук ва свинг Асканур. акнун дар Канур ринг нигоҳ дошт. на, Кристофер ҳушёр аст. хуб, тақрибан бораи анҷоми раунди нум 30 сония дигар боқӣ мондааст. баъд аз як раунди дигар, раунди охирон раунди даҳум аст ва билохира мо агар раунд бо ҳамин тартиб ба анҷом расад, хулосаи доваронро интизор мешавем. раунди охирон. билохира ба раунди даҳум расидем. ғурури баланд бинед, дастҳояшро ба боло бардошта таҷлил мекунад. раунди охирон аст акнун. Баҳодур Усмонов муқобили Кристофер Муаффо. ҷебу дасти чап. Кристофер Муаффо низ аллакай пайхаст бурдааст, аллакай устувор аст. медонад раунди охир аст ва бо ин гуна ишораву имо аллакай ба худ боварӣ дорад. Баҳодур изасан инҷо ду зарбаи ҷавобӣ. ҷебу дасти чап. хуб, аз масофаи андаке дуртар барои наздикшавӣ омодагӣ мебинанд варзишгарон. ҷеб ишора мекунад Баҳодур. бояд намун зарбаи свинг, зарбаи Кануриро бо дасти рост ба ҳадаф бирасонад, аммо бисёр душвор аст муқобили Кристофер Муаффо. Асканур зарба мезанад Муаффо. як зарбаи дубура дар ҷилои Муаффо. акнун Баҳодур бинед 1 дақиқаву 25 сония дигар боқӣ мондааст барои анҷоми раунди даҳум. Баҳодур дар канори ринг нигоҳ медорад рақибро ва бештар зарба мезанад. дигар роҳ нест. бо дасти рост Асканур. силсила зарба дар ҷилои Баҳодур Усмонов бо дасти чап, бо дасти рост. на ишора мекунад рақибаш. ин устувор набуд, қавӣ набуд зарбаҳои зада. ба Баҳодур мегӯяд. ва Баҳодур ҳар чӣ талош меварзад то ки зарбаҳояш ба ҳадаф бирасанд, аммо рақибаш чаққону чолок аст. ҷеб зад ва ҳамзамон бинед дар ҷавоб Муаффо низ ба рӯи Баҳодур зарба зад. дар ҳақиқат рақобати дидори мураккаб, душвор барои ҳарду варзишгар, аммо ҷолиб, диданӣ, бисёр зебо. варзишгарони касбӣ ҳастанд. 20 сония дигар боқӣ мондааст барои анҷоми раунди даҳум, барои охири кор. Кристофер намегузорад, бинед силсила зарба мезанад, дар канори ринг нигоҳ медорад Баҳодурро. Кристофер Муаффо. ин рақиби Баҳодур қавитар нисбат ба рақиби қаблияш дар шоми бокси қаблӣ ки баргузор гардида буд дар шаҳри Душанбе дар ҷумҳурии Тоҷикистон. дар он рақобаташ Баҳодур дар раунди сеюм рақибро мағлуб карда буд, аммо дар ин рақобаташ натавонист ки баҳои Кристофер Муаффо бештари зарбаҳояш дақиқ ва амиқ буданд, аммо зарбаҳои Баҳодур Усмонов шумораашон бештар.
خب بعد از این رقابت باز رقابت دو ورزشکار دیگری میهنمون دویر میگردد. дамир балихонов و салимов некрус انتظار میشه. انتظار میشه بینگونه عزیز. 10 раунд паси сар шуд. По завершении главного события вечера обратимся к судейским запискам. 98, 92 98 бар 92. и 97, 93. 92 бар Таким 93. образом, единогласным решением судей одержал победу и остается Бале, Баудур Усмонов. чемпионом IBA Pro Intercontinental в легком весе. Харамони IBA Pro. Сампона. Баудур Усмонов. Боз дифо кард. Унвонашро. боз бори дигар Баудур Усмонов дифоашро унвонашро албатта дифо кард. аҳсан мегӯем. барои ин қадар рақобати арзанда муқобили рақибаш Кристофер Муаффо тавонист пирӯз бигардад. дар ҳақиқат рақиби Баҳодур Усмонов Кристофер Муаффо арзанда сабқат кард. ҳатто зарбаҳояш бинед дақиқ буданд, ҳадафрас буданд. аз он сабабе ки Баҳодур Усмонов бештар ва зарбаҳои сершумор дошт, тавонист пирӯз бигардад. инҷо низ раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ҳамаи дидорҳои муҳими ин шоми бокс ширкат доштанд, иштирок карданд ва бо самимияти хоса варзишгаронро дастгирӣ карданд, бо варзишгарон якҷо буданд. Слово чемпиону. Бахадур. хуб, инҷо хостанд ба Баҳодур Усмонов сухан бидиҳанд, аммо Баҳодур Усмонов медонед бо даст бардоштани мураббияш аллакай нишон дод ки ҳама заҳмату талош ин заҳмати талоши мураббияш аст. лаҳзаҳои такрори 10 раунди рақобати варзишгарон